парвоз аз фурудгоҳи Кӯлоб соли 2025 58% кам шудааст. аз 486 парвоз дар соли 2024 акнун танҳо 291 то мондааст. раиси ниҳод аз зиёни молӣ гуфт, аммо шумораеро номбар накард. мо фақат маблағ дар он ҳоли ба даст меорем ки хатсайрои ҷудошам мусофиро рафту омад кунанд, мо ба онҳо хидмат расонем. чӣ қадаре хатсайр кам шуд, маблағу даромади мо қадар кам мешавад. ҳавопаймоҳо аз ин фурудгоҳ бештар ба русия парвоз мекарданд ва аксари мусофирон муҳоҷирони корӣ буданд. агар соли 2024 аз ин ҷо 160 000 нафар ба русия рафтуо карда бошанд, теъдоди онҳо дар соли 2025 то ба 93 000 нафар поин омадааст. умор баёнгари коҳиши теъдоди муҳоҷирон низ ҳаст, ки ба тағйири сиёсати муҳоҷират дар русия рабт дорад. аймои январ сар карда қариб ки ҳар моҳи мо агар ки 31 рӯз иҷро мекардем, 25 то 20 мумкин моҳи январ 20 иҷро шавад. барои муҳоҷирон кам меравад, барои ки сиёсат бисёр сахт шуда хизмати муҳоҷирон. хеле корҳоро мо иҷро карда истодаем. бо вуҷуди ин фурудгоҳ мехоҳад бо ширкати Северни ветер шартнома бандад. ин ҳамкорӣ парвозҳо аз Кӯлоб ба Омски Русияро дар назар дорад. то ҳол аз ин фурудгоҳ ширкатҳои Урал Airlines Сомонеир ба пойтахти Русия парвоз мекарданд. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ҳозир мо фақат ба як шаҳри федератсияи Россия ба шаҳри Москва парвоз дорем ва аз шартномаҳо қариб тайёр шуданд. аз 1 марти соли 2026 мо бо ширкати ҳавопаймоии Северни ветер, яъне федератсияи Россия ҳозир ҳамкорӣ карда истодаем. фурудгоҳи Кӯлоб яке аз 4 фурудгоҳи бузурги Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо қарори ҳукумат бояд бозсозӣ шавад. раҳбари фурудгоҳ гуфт, ба сабаби кам шудани парвозу мусофирон ва кам шудани даромад онҳо роҳи ёфтани маблағгузорро меҷӯянд. ҳама гуна бозсозӣ танҳо бо пайдо шудани маблағ имконпазир хоҳад шуд.